دست به جنایت زدن برخی از جوانان کشور واقعا هم باعث نگرانی و تشویش است. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی دو در ناحیه سینا یک نفر جوانی قبلا سودشده را برای در دو حالت دست داشتن در جنایت غارتگری بازداشت نمودند. سراج‌الدین شکورو این جنایت را شرح می‌دهد. мақсад аз дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб намудан пеш аз ҳама баҳри ислоҳ ва ба роҳи дуруст ҳидоят намудани нафарони ҷиноятпеша мебошад, вале баъзан нафароне ҳастанд ки дидаву дониста такрор ба такрор ҷиноят содир мекунанд ки ин ҷурми онҳоро дар назди қонун вазнинтар мегардонад. аз ҷумла ҳафтаи сипаришуда кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ шаҳрванд Салихов Азимҷон Сафарович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор деҳаи Хирманакро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти роҳзанӣ дастгир намуданд ки қаблан ду маротиба бо ҷурми ғоратгарӣ суд шудаву боз дар чандин ҳолати дигар даст ба роҳзанӣ задааст. чуноне зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд номурда баҳри ба даст овардани маблағи муфт бо олоти оҳанин мусаллаҳ шуда шабона дар назди биноҳои истиқоматии шаҳри Душанбе шаҳрвандонро пайгирӣ намуда ҷиноятҳои роҳзаниро содир намудааст. аз ҷумла номбурда санаи 3 сентябри соли ҷорӣ ҳангоми дар маҳаллаи Зарафшони ноҳияи Сино қарор доштанаш ба шаҳрванд Маҳмад Шарифова Фазила соли таваллудаш 1981 ҳамла намуда ба воситаи олоти оҳанин ба қисмати сараш зарба задааст. аз ҳолати оҷизӣ ва беҳушии ӯ истифода бурда ба таври ошкоро телефони мобилӣ ва маблағи пули 900 сомонии ӯро тасарруф ва аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. бо содир намудани ин кирдораш дар маҷмӯъ 4850 сомонӣ ба ҷабрдида зарар расонидааст. Я удам намедонам ки буд надидам ай пушти сарам хел задам зад дига беҳуш шудам ман ҷалаи рақс омадам омадам яъни той куниш пеш бекан ҷалаи ки ами туба партагидам дегирифтам гузаштам аллоҳ задамаш бадам зад мақсадам фақат хай телефон гирифтам тунис ки давидам. ҳамзамон гумонбаршаванда Салихов Азим санаи 13 ноябри соли ҷорӣ низ дар кӯчаи Садриддин Айнии ноҳияи Шоҳмансур бо олоти оҳанин ба як нафар ҷавонзани 21 солаи сокини шаҳри Душанбе дарафтода аз дасташ як адад телефони мобилӣ арзишаш 1500 сомониро аз они худ кардааст. ҷабрдида бошад ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта айни замон бистарӣ мебошад. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбати номбурда бо моддаи 249 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне роҳзанӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.